ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо сангчои сетагара нишон диҳам. дар инҷа ҳам доинг ва ҳам дубайский якҷоя шидагиай ма гап мезанам. Анаи се намуде ки мебинед, ино нархошон се санго 130 сомонай. нархи дона касе опт мегира бо арзонтарак меша. сангошон якм сортай хучон доинг. ана инош бошад 140 сомонӣ. диде 140. ино 140 сомон 3 метраш. ана иниш 130. най атласнас хаш 130 сомон. ана ин намудош бошад алакай 140 сомонӣ. нархи 3 метраш. бинед чӣ хушрӯ бозор рости гап. این روز میبیای قیمت های پگو میبیای نرخ با ممکن ارزان شده باشه پگای دیگه با قیمت میشه. خلاصه من کوشش میکنم در هر ویدیو شما را آگاه کنم از اینمی نرخ نوو. نبینید اینا دوینگن این دوبایسکی нархошон 130-140 сомон. 130 сомоношон нишон додум. Инҷа 4 паплин 130 сомонай. Инаи 130 ва сетаинаи 130. Дигарош 140 сомон. Бисёр гулой хушрӯ анами глифасона и дубайския. Дидед гилмайда. Анами ҳамаш 140 сомоноҳош. Ози бо як чанд тай дига астай ва ёрам то охири видеоро тамошо кунед. Хушрӯ карда нишон додагием. Немино ҳамаш 140 сомон. Бисёр гулакои хушрӯ фасон ана бо анаи бо аҷоиб омадай сафед кабуд хушрӯ сабз фисташкови ранг ҳози модае. дӯстони азиз ба назар бигиред. хулоса анами паплиное ки ҳозир мебинед ҳамашон доингану дубайски се сангаҳо. тамошобинони азиз ана меоям се санга паплинои нав доинг сангои тоза. дӯстони азиз ҳангоми бозор мебиёед анами сангошам аҳамияти тоза будан набуданша. диде аз рӯи анами санг мумкин ки материал нархаш фарқ куна. санги оригинал хеле блеск дора худаш. И хе дар видео намебинем вале аз наздик бинем аҳамияти маълумай. ина бинед фисташкови бисёр ранги хушрӯ. чӣ хеле гуфтам ин рангози модадай. гулш гули новинка да гули майда омадай. ранги фасон хушрӯ. бо дигаришам нишон тиед бо чӣ хеле шастай новинка. ана дубайски да ҳаминое ки ҳозир нишон додистам 140 сомонӣ. дӯстони азиз нархи дона оптам бо арзон мешава. шумо нависе дар ватсап бо ман мефаҳмонам. ана вай гул хушрӯ гули фасон дубайски. бинед чӣ хасе санга хушрӯ задагия. сангаш аз и гул ду рангай. ҳозир ӯ ранги дигаришам нишон метиҳам. марҳамат. анаи ранги дигараш амин нусхара. диде чӣ фасон. ҳам кабуташ хушрӯвай ҳаранга ва ҳам анами зарду оранҷивӣ. чӣ хеле гуфтам ҳангоме ки бозор мебиёед ами сангоша аҳамиятиед. дидед оригинал чӣ хеле блеск дора. ҳозир ҳама ҷо қариб санги простой задагиай намефаҳмӣ. санги простой сиёҳ мешавад. ҳозир намефаҳма одамо мехаран. не ки вақте ки дар об мезанем вай сиёҳ меша. хулоса дӯстони азиз ҳамеша ба назар бигиред. дидед тамом бо ҳаст ягонта. ҳозир агар бошад се сангоҳора нишон метиҳем. тамом. ин буд видеои паплинои доинг ва дубайски аз анами колабои се санга. агар дар кор бошад дӯстони азиз нависед. мо доставка дорем. рақамҳои ватсап дар рӯи экран ҳаст. боқӣ саломат бошед. хай.